Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Созед назен саломатиёи ҳаматон хубай. Ҳозир ба мехоҳам шумо да новинка нишон диҳам беҳад материалои фасон. Итальянкаи духтаро ино 280 сомон буд. Инам хеле санкати материалш итальянка беҳад сангаш бисёрай. Қолабуш бисёрам хушрӯай нави пеш бинед. Нархи ира духтаро ҳозир 230 сомон кардагием. Ина марҳамат касе да дар корай ози ман якта ба якта ҳамаша нишон метум тона бинем ки чӣ хеле рангош ҳастай. Боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ина и сирхшай ина санга куша бинем. Ида як пачка санг зиёд рафтагиай. Ина паплини итальянка як либосуш 230 сомон. Мана ина и тигракуш бо аҷоибот фасонанд ай пеш. И материало качествашон суперай. Сангира бин агон материали қимматиай меги агон материалои комбахту хамилёнои фасонай меги мебиниша. Мана анаи тигр духтаракое ки рангакои тигра наз мебинед ина барои шумо чиқа хушро омадагиай. Иша бине бо мелки тигр мана ваёш сангакош ази машмура хе нишон диҳам барои ки блескаш наомадаст айда навор. Ина аз дур биненда чӣ хел блеск дора. Ҳамаш санги оригинал задагиай. Санги хамилён. Мана 230 сомонӣ як либосаш. Доставка дорем. Якта материалам гирен. Аз ино доставка дорем. Мана доставка фақат дар Тоҷикистон аст духтарако. Доставщик мебара аз пеш бинен ба гирен. Доставщик мон занакай. Барои вай хоҳаракои азиз бемалол метавонен дархост кунен. Ана ҳози машмуда бо якти дигаша нишон метиҳам. Иям якта мондагия. Якта мондагия. Иям ҳамин нархая. Инам ҳамин нарха. И қолабуш. Ҳа, и як ранга санг задагия. И 220 сомонай. Духтаро. Яким анами қолаб. Диден санги зиёдай. Ҳами қолаба ҳози бировардагиян. Камакак дуртарак мезанан. Арзонай лекин аз мо сангша бинед чӣ хел бисёрай. Хулас беҳтарини беҳтаринҳо танҳо барои шумо духтарои ман. Ана ба инаи қолаб бо қиматиай. И қолаби коронае ё тиграй чиям хелеай. И бо бисёри бадай. Сангш аҷоиб бисёрай. Сабзи баланди хушрӯ якм сорт. И як либосаш 200 чандай ай дахмад 280 сомонай. Я либосаш ира. Духтаракои ман аз анами яке гуфтам ку 280 сомонай сангш хеле бисёрай. Инай хеле қолабш ҳастай. Ира сангш камтаракай. Мана сангш ира хеле камайда. Хулас и 220 сомонашая. ҷои холигӣ дора. И ҷои холигӣ тамоман надора. Ҳама ҷошонам хеле сангакои фасон задагӣ. Тамошобино анами қолабе ки ёзи нишон додум инаи намуда инами се намуд инам хеле қолабай. И 220 сомонашай. Диден фасон. Ана баъд итальянкои арзон шидагимон аз анами кабуд сар мешава санги дизайн задагиай то анаму зарда духтаро ино 150 сомон шидагиай я либосаш. Метавонен дархост кунен. Рақамҳои телефонам ҳастай. Бисёр ҳам хушрӯй медонена ки ино фасонан. Иам нархай. Ина ида тиграм духтарако ядонагӣ мондагия. Иам итальянкая 150 сомонӣ гирен. Барои шумо меарза ин нарх битием барое ки нархи хубай шумо одамои хубед. Барои ва гиред оштон шава духтаракои ман. Нависен мада машмура доставкара фаҳмонам.